Салом дӯстони азиз, видеои динангира давом шакаб мезанам ки бародаро шумо чӣ ба зуд бовар мешавед. Вақте ки ман видео кардам дар бораи фақат билетҳои қимат мефурша гуфтагиём. Я хелеш гуфтесай ки билети конкурс нагуфтам, билети самолёта қимат мефурша, яъне ки беинсофӣ мефурша. Шахсе ки аввал мехоҳад ки билети самолёт бигира, аввал ини рақамота занг бизанед, бупурсен нархаш чанд сомай, дига ҷо занг бизанед, бупурсен, бибинед ки ай кадомаш арзонай, ай ҳамуш билет бигирен, спокойно бурен ба тамоми шаҳрҳои дунё, яъне хона мерен, дига шаҳрҳо мерен, фарқе надорад. Билетҳои тамоми шаҳрҳои ҷамъи ҷаҳонира савдо мекунам. Барои ҳамон просто ман гуфтам ки қимат мефурӯша, ман барои ҳамон ӯро огоҳ кардам ки билета қимат нафурӯш, яъне ман мардуми химон так оликшон камай мехоҳам ки масалан билета қимат нагиранд. А ту дида дониста бо билета қимат мефурӯшӣ барои мардуми худмон. Камтар ба инсоф шидан дар кор. Ҳар як кас чизе мефурӯша, аввал иҷа занг бизана, аввал уҷа занг бизана, аввал бифаҳма ки ҷо арзонае. Инаи рақамота занг бизанен, аввал бифаҳмен ки ани арзона ё не, баъдан билетша бихарен. Ки и одама ман дар умрум як бор дидагиём, лекин чизе ки масалан дар ҳаёт мебинен ва дар ютуб мебинан, ино фарқати калон дорад. Ҳамин ҳар як блогера дар ҳаёт диден ё ки дар ютуб диден, байнишон фарқати калон мекунад. Дар видео як одамай ва дар ҳаёт дига одамай. Он нафароне ки хичода таъриф мекунанд ки ман дар ютубам як хелуму дар ҳаётам як хел мекунам, и айди 99% 1%ш ҳам хеле шояд боша, лекин дар асол и хел нестай. Ира дар кадом вақт шумо мефаҳмед, дарк мекунед, яъне шумо дар бораи як блогер тамошо кардан гирен видеоша, солош қати тамошо кунед. Як рӯз қатиш во бихӯрен ё ки ай пайш бишен, қатиш бишинен, ай кругш бупурсен, дар як маърака қатиш бишинен, гапзаниша би, феълу рафторша биби, ай чӣ хеле ки дар ютуб гам мезана, кору фаъолият мекуна, қати ҳаёт бидагиш фарқияти калон дорад, яъне ки аз замин то осмон. бовар кунед гапи мара. ҳоли шумо просто дидагӣ нестен, шояд барои мо намедонед. Ман дар 4 соле ки дар ютубум, дар 4 соле ки дар ҳамин ютубум, дар умрум якта блогер қати вохӯрдагиём, ай ҳамунҷа дарк кардагим ки дар ҳаёт дига хел одамай ва дар ютуб дига хел одам. боқи худованд ҳамотон нигоҳбон боша, худтона эҳтиёт кунед. ассалому алайкум муҷирони азизу муҳтарам, қурби асёри милли имрӯз барои шумо мегӯям $100 1099 сомонӣ, 1000 рубле дар бонки аз хата 120 сомонӣ. лайкора мезанем, бахилӣ намекунем. бонки ҳумо 120 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳамун як дона лайки бепула бизанед, бахилӣ накунед. ориён бонк 120 сомону 50 дирҳам, амонат бонк то 120 сомонӣ боқӣ дар ҳамон 120 сомон. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. бисёриятон мушкилӣ дорен, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспалени ва мардонагӣ. беҳад результати хуб нишон медиҳад. касоне ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. набор штри одном омадагай истеҳсоли Туркия мебошад. и банка қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение мешавад. иш барои муҳлати ҳамхӯбаиро толонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам муҳлати ҳамхӯбаиро толонӣ мекунад. кадоме дар кор боша занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. марҳамат, номеро даро экран. натурални тоза оригинал бо дар кашфаш ҷавоб мегирем. ҳар нафаре ки дорои простатит мекуфтем гиёҳиша бародаро шудаби залал надошта бошад, дар WhatsApp муроҷиат кунед. аз ширкати дорои гиёҳӣ дорои простатит 3-4 намуша дорем ки результати хуб дорад. дар WhatsApp муроҷиат кунед. тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплатна. ва инчунин доруҳои барои одамое ки пешоб шахабида наметавонанд ё ки кӯдакое ки наҷоҳгар тар мекунанд, фарқ надорад кӯдаки майда, одами калон, барои ҳамашон ҳастад. дар WhatsApp муроҷиат кунед. бо ҳастад доруи барои хароб шудан, барои фарбе шудан, яъне ки бисёр доруворо дорем. WhatsApp муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем.